ва маҳаллӣ яке аз нишондиҳандаҳои муайянкунандаи нархи патент. аз шаҳрвандии Россияро ба даст овардан метавонед ки дар ватани худмон хизмат кунед. чашмош зрениш пастай, дар шаб хушрӯ намебинад. депортатсия мешавад то як умрара, лекин видварения то 5 солара мешавад. ширкати дорувори шифофармо барои шумо хизмат мекунад. доруҳо барои зиёд кардани риш ва барои зиёд кардани мӯи сар, инчунин ҳиҷома кардан дар шаҳри Москва ва равғани тозаи сиёҳдона, доруҳо барои зиёд кардани қувваи мард ва барои нест кардани простатит, инчунин доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали юристиҷа муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азиз, ҳатман дар канали мо обуна бишен. ҳама рӯза хабарҳои нава метавонед ки аз канали мо дастрас кунед. як ахбороти нав оиди патент дар Федератсияи Россия барои соли 2023. беш аз 7600 рубл ҳар моҳ. нархи патент дар як минтақаи дигари Федератсияи Россия барои соли 2023 муайян карда шуд. мақомоти минтақаи Приморск тасмим гирифтанд нишондоди маҳаллии муайянкунандаи нархи патентро ки муҳоҷирон ҳар моҳа пардохт мекунанд соли оянда боло набаранд. яъне ки дар шаҳре ки мо ном бурдем тасмим гирифтанд дар соли 2023 нархи патент қимат карда нашавад. ин тасмим ахиран дар ҷаласаи маҷлиси қонунгузории вилоят қабул карда шудааст. маҷлис қарор кардааст ки коэффициенти муайянкунандаи бозори меҳнати маҳаллӣ ки аз рӯи он нархи патент ҳам муайян карда мешавад дар сатҳи 3% нигоҳ дошта шавад ва маҳаллӣ яке аз нишондиҳандаҳои муайянкунандаи нархи патент дар минтақаҳои Федератсияи Россия мебошад ки соли равон бо назардошти он арзиши патент дар Приморск 6603 рублро дар бар мегирифт. ногуфта намонад дар ҳамин шаҳре ки муҳоҷирони меҳнатӣ кору фаъолият мекунанд барои пардохт кардани пули патент ин шаҳр даромади ҳарсолаш 580 миллион рубл мебошад. дигар ахбороти мо ҷонибдорӣ аз додани осонии шаҳрвандии Федератсияи Россия ба муҳоҷирон бо кадом шарту шароит. тартиби гирифтани шаҳрвандии Русия барои шаҳрвандони хориҷие ки омодаи хидмати ҳарбиянду барои анҷоми он шартнома мебанданд сода карда мешавад. кумитаи қонунгузории Конститутсияи Шӯрои Федератсияи Россия дар дарёфти мақомоти шаҳрвандии Русия ба шеваи осон барои хориҷиёнро пуштибонӣ кард. бар асоси ин санад раванди шаҳрвандгирӣ барои хориҷиёне содаю тоза карда мешавад ки барои хидмати ҳарбӣ дар Русия қарор мебанданд. дар ин сурат муҳоҷирон метавонанд бидуни пешниҳоди санаи иҷозаи иқомат ва бидуни ҳузури бетанаффуси 5 сола дар қаламрави Русия барои дарёфти шаҳрвандӣ муроҷиат намоянд. яъне ки як роҳи нави осон ба даст овардани шаҳрвандии Федератсияи Россия и хизмат кардан дар Федератсияи Россия мебошад. шаҳрвандони хориҷие ки мераванд бо комиссариятҳои ҳарбии Федератсияи Россия шартнома мебанданд, яку якбора баъди буд кардани хизматшон метавонанд ки шаҳрвандии Россияро дастрас кунанд. лекин шумо худтон медонед ки хизмат кардан айни ҳол дар Федератсияи Россия ба чӣ хотир мебошад. ва ба ҳамин хотир гуфтанием ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон аз дигар давлатҳо да хизмат кардан, аз шаҳрвандии Россияро ба даст овардан метавонед ки дар ватани худмон хизмат кунед ва ватани худмона ҳифз ва ҳимоят кунед. тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо як чиза қайд кардан мегзарам. касое ки мехоҳанд проверка кунанд ки депортатсияшон бар асоси кушодашудагӣ ҳаст ё ки не, метавонед ки дар ин ҳами рақамҳо ватсапашда муроҷиат кунед. проверка мекунад ки въезди шумо кушода ё ки маҳкам. проверка карданаш платни мебошад. танҳо дар ватсап нависонед. суханҳои хуб нависондай. салом алейкум ака, раҳмат барои видеоҳот. ҳамаро мефаҳмонӣ. суханҳои хуб мегӯй. ба пеш акам. ҳазор раҳмати калон шумодам барои гӯш кардантон ва барои тамошо кардантон. ҳасанзода нависондай. салом алейкум акаи Сорбон. акама депорт дорам, леки падарам гражданство дорад. ягон илоҷаш нестай ки депорти мара бикушоянд. илтимос ака ҷавоб те. раҳмат. депортатсияро кушодан танҳо дар ҳолате мешавад ки зани ту шаҳрвандии Россияро дошта бошад ва ту аз ӯ зан фарзанд доштагӣ бошӣ, ба ҳамин роҳҳо мешавад ки кушода кунед. дигар ягон роҳи кушода кардан надорад.
бозоров нависонда: Сорбон маладес ака, хизмати муҳоҷирода ҳастӣ, ташаккур ба ту. ҳазор раҳмати калон, кӯшиш мекунем ки доим дар хизмат бошем ва каме ҳам боша манфиати мо бираса ба муҳоҷиро. иброҳим ёров нависонда: салом ака, ман рӯзи 25 октябр мерам тоҷикистон. Суми патент ман наспорум, неки регистратсия дорум. Суми патентам 14 бояд бисворум. Агар равон виездам маҳкам мекунанд, агар то омадан таки дар ягон рейдҳо дастгират накунанд, не виездат маҳкам намешавад. раҷабов нависонда: салом алейкум Сорбонҷон, як чиз пурсиданиям. Бачаи ман 40 сола, двойной гражданин аст. Дар Москва военни учёта мондагӣ, аэропорти Москва гузашта метавонад 3 кӯдак дора, пешакӣ раҳмат. Гражданини Россия боша ва дар учёти военни ки мондагӣ боша, қонуни нави президенти Федератсияи Россия мобилизация ба ҳамин гуна шахсиятҳо тааллуқ дорад ки аз Россия берун баромада наметавонанд. Суҳроб Умедов нависонда: ассалому алейкум акаи Сорбон, шумо гуфтен вақте хизмат мебаранд, ай духтур 100% гузаронанд, лекин як ҳамсинфам ҳушаш кам ва баъди намози шом дурира намебинад, аммо хизмат бурданаш 1 сола шуда, яъне ки ден ба лиҳози. фикр мекунам ки 95% одамизод чашмош зрениш пастай, дар шаб хушрӯ намебинад. ва як чизи дигар ки ӯ гапа ман пеши худам нагуфтам бародар, ӯ вазири мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон Шералӣ Мирзо дар як ҷаласаи худаш ҳамин сухана қайд кард ки аз ташхиси тиббӣ шаҳрвандон хуб гузаронида шаванд ва хуб санҷиш карда шаванд. ва боз як гапи дигар ки мову шумо агар дар ватан хизмат накунем, ягон миллати дигар ватани моро ҳифзу ҳимоят намекунад. Алишер нависонда: ассалому алейкум ака, дар Россия қонуни нав биромадаи видварения 50 сола. Видварения 50 сола намешавад. Депортация мешавад то як умрара, лекин видварения то 5 солара мешавад. як каси дигар нависонда: салом алейкум ака, агар ноболиға биёри чӣ документ мекунӣ, баъд дар мигратсиони карта чижда хат мекашӣ, баъд 3 моҳ пас граница роиш мекунӣ, шарт нест 3 моҳ пас граница равон кардан, то ҳоле ки агар ту гости қайд накунӣ дар мигратсиони карта, вале дар Федератсияи Россия регистратсияш мекунӣ, тамом. Эраҷ Қурбонов нависонда: ака, ҳамин саволи мара ҷавоб надодӣ, виезд маҳкам боша, ивази ному насаб кунӣ, ба фамилияи модар Россия рафта метавонӣ, отпечатки ва сурат нагирифтагӣ бошанд дар Федератсияи Россия. иваз кардани ному насаб аллакай худаш як ҷиноят содир кардан ба ҳисоб меравад, чунки ӯ давлат шуморо запрет кардагӣ барои дохил шудан, вале шумо бо роҳи ғайриқонунӣ ворид мешавед. Мумкин нест. Саидов нависонда: ака, як савол дорам, ман мигратсионкама гум кардагиам, агар Тоҷикистон барам депорт мекунанд мара, пешакӣ раҳмат, ҳамин саволда ҷавоб тен илтимос. дар ҳолате ки ҳамаи ҳуҷҷатотон агар гум кардагӣ бошен, вақти омадан метавонед ки аз посоли ҷумҳурии Тоҷикистон дар Москав ҳуҷҷати возвращения народину бигирӣ, биёй ба Тоҷикистон, ё ки агар дар дигар шаҳрҳои Россия қарор дошта бошӣ, ба коркунҳои консулгарии Тоҷикистон муроҷиат мекунӣ, ҳамин ҳуҷҷата дастрас карда метавонӣ. Афғонов нависонда: беҳтарам медонем мои чизора. Бемарам ки бидони хубаш тамошо накӣ, барои чӣ медрои барномаҳои мара тамошо мекунӣ? Муҳаммад Мирзо нависонда: салом алейкум ака, шумо мегӯед кадоме 27 диромадагӣ боша ай хизмат озодае, лекин як ҳамсояи мора бурдан 3 моҳ меша 27 диромадагӣ. ҳамира киҷода даъво кунӣ ки ҷавобаш диҳанд, илтимос ҳамира ответ медодӣ. дар военни прокуратура метавонӣ ки муроҷиат кунӣ ва баъдан ки ӯ сухани ман нест, ӯ моддаи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ мебошад. дар ҳамун модда қайд кардагианд ки шаҳрванд вақте ки синни солаш ба 18 мераса, то синни 27 солагӣ ба хизмат даъват карда шавад, яъне ки 27 сола ки диромад аллакай озод мебошад аз хизмат. Анас нависонда: салом ака, меган муҳоҷирора то 12 октябр вақт додагиянд ай Россия бироянд, ростай ака? Не, и гапои мардумиянд, ягон асос надорад. Хуршед нависонда: ассалому алейкум ака, барори кор агар мешид оиди ҷанги Тоҷикистон қати Қирғизистон мегуфтен, тинҷ шида боша ё ки не? шигри худованд ки тинҷиву амония, ягон ҷанг нестай, ягон намуд тирпаронирам нестай дар сарҳад, бо тариқи шартнома кардан аз ҷониби ду кишвар оташбас эълон кардан ва шигри худованд ки тинҷу оромай. Мурод Саидов нависонда: салом алейкум акаҷон, ма 28 солаим, не ки фарзанд надорам, мара ба хизмат мебаранд ё не? Илтимос ҷавоб диҳед, дар паноҳи худо бошед, аз хизмат озод мебошӣ, худат ба хизмат даъватат намекунанд. Сафарбек Бустонов нависонда: салом алейкум ака, ман 18 сола нашидам, хизмат мебаранд 2005 моҳи март мебаранд ака ё ки намебаранд? додари азиз, ман дар барномаи дирӯза қайд кардам ки дар призифи тирамоҳӣ шаҳрвандони солҳои таваллуди 1995 то 2004 ба хизмат даъват мешаванд. худ дар амҷа гуфтаистед ки ман 2005-ам, яъне ки тира даъват намекунанд, намебаранд.
Фидоев нависонда: салом алейкум ака, сотиқи замин чанд сум дар Тоҷикистон? Илтимос ҷавоб де. Вобаста аз маҳалла мебошад, вобаста аз микрорайоне ки шумо гирифтанед, аз ҳамунҷа мебошад. Мисол мегирем, агар дар тарафҳои посолствои Америка сотиқи замин $10,000-15,000 аст, ё ки мисол мегирем дар тарафҳои политехникум чортуд $5,000-10,000 аст, ё ки мисол мегирем тарафҳои 9 километр ё ки тарафҳои дарвозаи Ваҳдат Усн $3-4,000 аст. ҳар ҷо вобаста аз маҳаллаи худаш мебошад. Сабр нависондай: ака, мо ду бачаем, акам хизмат кардагиаем, марам мебарам, падарам нестай. Дар ҳолате ки агар сардори оила гузаштагӣ набошӣ, бале ба хизмати ҳарбӣ даъват мешавӣ. Бобо Раҷабов нависондай: шери нар, ака, Тоҷикистон пири корай, просто мардум намекунанд. Бале, одами коркун дар любой ҷо кор мекунад ва худованд вақте ки ҳаракат кардӣ ризқтан метиҳад. Дар Тоҷикистон бо як бори дига хотиррасонтон мекунам ки пирай корҳое ки 5,000 сомон маош мегирӣ ё ки 10,000 сомон маош мегирӣ. Беҳад бисёр аям хеле корҳо, фирмои шахсиай, корхонаҳо ҳастай. Дар любой ҷо ризқи меёбӣ агар ки кор кунӣ. Ба ҳамин хотир нагӯед ки дар Тоҷикистон музди маош камай ё ки ҷои кор нестай. Ҷои кор дар ҳама ҷо ҳастай. Просто кор кунӣ агар. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон.